қаҳрамони имрӯзаи барномаи як рӯзи варзишгар Абубакр Боқиев аз сулолаи Боқиевҳо мебошад. ном бурда ҳар рӯзи худро чун дигар варзишгарон бо амалҳои варзишӣ оғоз менамояд. ӯ маконеро барои давидан интихоб намудааст, ки дар гузашта бобояш ва баъдан падараш бо амакҳояш маҳз дар ҳамин макон тамринҳои субҳонаро мегузарониданд. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба маълумотномаи қаҳрамони барнома. Абубакр Боқиев 25 майи соли 2002 дар ноҳияи Рӯдакӣ таваллуд шуда аз 5 солагӣ бо роҳнамоии падар ба тамрини гӯштин рӯ овардааст. дар корномаи варзишиаш то ба ин дам 3 маротиба қаҳрамони кишвар ва 2 маротиба ҷои дуввум аз риштаи ҷудо миёни наврасон гардидааст. ном бурда ғолиби мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштини миллӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз дар соли 2021 шуда, инчунин ҷоизадори як қатор мусобиқаҳои дигари гӯштини миллӣ ба ҳисоб меравад. мо рӯзи худро аз давидан оғоз мекунем. ҳар саҳар масофаи 7 километрро тай мекунем ва баданро обу тоб дода ба машқу тамринҳо омода месозем. дар он ҷое ки мо ҳар саҳар медавем, дар он ҷо пешвақт бобоям, падарам, амакҳоям аз он ҷо ҳар саҳар машқи пагоҳирӯзии худро оғоз мекарданд. ин барои мо анъанаи оилавӣ шудааст. ҳамаи мо дар он макон машқи пагоҳирӯзиро сар мекунем. пас аз тақрибан 7 километри роҳ давидан, қаҳрамони мо бо ҳамтолоронаш ба макони муайяншудае ки барои обу тоб додани мушакҳои бадан пас аз хоб пешбинӣ шудааст, расиданд. дар макони мазкур Абубакру ҳамтолоронашро мураббӣ ва падараш Рустам Боқиев пешвоз гирифт. ҳар як варзишгаре ки варзишгари касбӣ шудан мехоҳад, вай ҳар саҳар бояд ҳамихе масофаро тай кунад, бадани худро аз хоб бедор кунад пеш аз машқҳои асосӣ. барои ҳамин ҳар саҳар бачаҳо саҳар соати 14 мехезанд аз хобшон ба тамрини пагоҳирӯзӣ шурӯъ мекунанд. баданро барои машқ омода намудем, зеро он ки 7-8 соат варзишгар шабона хоб мекунад ва мо пас аз давидан рагу пайвандҳои худро дар он ҷо бедор намудем, омода сохтем барои машқи соати 10 оғоз мешуда. Рустам Боқиев тамрин дар чунин маконро барои омода намудани варзишгарон хеле муҳим донист ва яке аз сабаби ба муваффақиятҳо ноил шудани худ ва бародаронашро дар ҳамин донист. вақте раҳмати падармон ҳаётда буданд, мо дар ҳамин минтақа машқҳои пагоҳирӯзимонро мегузарондем. барои ки минтақа бисёр барои ҳамин машқи пагоҳирӯзӣ мувофиқат мекунад, чӣ аз ҷиҳати обу ҳаво, чӣ аз ҷиҳати барои давидан пастиву баландиҳо дорад. ин бисёр барои варзишгар хуб аст. новобаста ба оне ки ин варзишгарон тақрибан 7 километр роҳро бо суръати муайян тай намуданд, пас аз расидан ба макони зикр гардида боз ҳам бо амалҳои махсус баданро барои иҷрои ишҳои баъдӣ омода менамоянд. яке аз амале ки ба таври ҳамешагӣ қаҳрамони мо бо дӯстони варзишиаш иҷро менамояд, ин ҳаракат додани махсуси қисмати поёнии по ба ҳисоб меравад. ин амали по ба по задани мо ин дар вақти гӯштин ҳам хело
лозим аст барои варзишгар, зеро ки усулҳо ҳастанд, ба тариқи поча иҷро мекунӣ. Чанд намуди усулҳо аст. Барои ҳамин почаҳо бояд бедор бошад, тез бошад ҳаракат, ки то ин ки ҳарифро дар вақти ҳаракат намуданаш бо поча зада афтонда тавонӣ. вай ҳамаи усулҳо вай барои ҳар як барои поча, барои биҷилаки поча, барои зонуи варзишгар, ҳамаи барои ҳамин фоида дорад, ки авай рагу пайванди ҳамин варзишгара ҷои мушакоша вай бедор мекунад, ба ҳаракат медарорад. ҳамаи усулҳо ҳатмист, барое ки вақти одам 7 соат 8 соат хоб меравад, вай тамоми бадани одам ҳамаш хоб мекунад. устувории мушакҳои миён яке аз муҳимиятҳо барои гӯштингирон дониста мешавад. Аз ин рӯ мураббӣ ба қаҳрамони имрӯзаи барнома ва ҳамтоёнаш тамрин додани миёнро бо хосагиҳо супориш дод. асосӣ барои ҳар як варзишгар ин бояд миёни мустаҳкам дошта бошад, ки усулҳое ки дар вақти ҳолати гӯштин мусобиқа мешавад, ки ҳамаи усул ба воситаи миён мешавад. барои миён агар бақувват набошад, осеб меёбад варзишгар. Он усуле ки мо саҳар дар машқи пагоҳи рӯзӣ иҷро кардем, барои қавӣ намудани мушакҳои миён, даст, поча барои ҳар як варзишгар лозим аст. Чунки бояд варзишгар миёни бақувват, дастҳои бақувват, почаҳои бақувват дошта бошад, ки дар вақти гӯштингирӣ ҳарифи худро бо усул партофта тавонад. дасторам барои чиликҳои варзишгар, барои китф, барои асоси барои даст, мушакҳои даст, куни даст, китф, банди даст, ҳамааши барои ҳамин усулҳо кор мекунанд, ки баъдан ҳамин дастҳо ҳамаш вақти машқҳои асосии тамринҳои асосӣ сар мешавад, осеб наёбад. онҳо пурра баъди ин машқи пагоҳи рӯзӣ барои тамринҳои асосие ки дар толор мегзарад, онҳо баъди ин машқи пагоҳи рӯзӣ тайёр мешавад бадани онҳо барои гузарондани машқҳо. амали дигаре ки Абубакр бо гӯштингирони дигар дар тамрини субҳгоҳӣ ба иҷро расонд, ин ба таври хоса ба қавле даст кашидан буд, ки ин амалро мураббӣ ва падари қаҳрамони имрӯза чунин шарҳ дод. ҳолати вақти гӯштин мегиранд вай барои гирифтани гиребони ҳарифи худ ҳамаи барои ҳамин лозим аст. вақти ин усул ҳасти барои вақти гӯштине ки наздик мешавад, барои ҳамин лозим аст. дар бисёр ҳолатҳо мусобиқаро тамошо мекунем, вақти ҳолате мешавад ки якдигар шуда ду варзишгар мечаспанд, кадоме ҳаракатш тезтар мешавад, кадоме чақонтарай, кадоме миёнаш бақувваттарай, вай дигар ҳарифша ба тахтапӯш меғалтонад. ҳамин усул барои ҳамин. абубакр тамринҳои субҳгоҳии худро ҳар саҳар аз соати 5 оғоз менамояд ва тақрибан то соати 6:20 давом мекунад. ҳар саҳар давидани мо 30 дақиқаро дар бар мегирад ва баъд қаду рост намудани бадан, омода сохтан ин ҳам 10-15 дақиқаро мегирад ва баъд аз он ҷо ба хона рафта мо наҳорӣ мекунем. наҳориро одатан ба Абубакр ва бародаронаш модараш омода менамояд. ҳар саҳар варзишгар бояд ҳар хел хӯрок хӯрад. як рӯз мешавад творог, сметана, як рӯзи дигар тухм, овпаз, бирён фарқ надорад. як дигар хомшурбо. ҳар рӯз ҳар хел бояд бошад, ки ҳавай чиз варзишгар ҳар рӯз як чиз хӯрдан гирад ва организма вайра қабул намекунад. ҳар як ҳавай ғизое ки мехӯрад ҳар хела ва ҳар якташ ба худаш хусусият витамин дорад, Б, С, ҳар хел витаминҳо дорад барои устувони варзишгар, барои мушаки варзишгар. барои ҳамин ҳар хела бояд хӯрок хӯрад варзишгар.
пас аз хӯроки наҳорӣ Абубакр бо бародаронашу дӯстонаш ба тамошои наворҳои гӯштини ҷудо машғул шуданд. Ин бадон хотир аст ки эшон аз маҳорати ҷудокорони муваффақи сайёра ба худ дарс мегиранд. вақте ки одам тамошо мекунад, усулҳоро як аз ҳамон варзишгар тарзи иҷои усулро аз худ мекунад ва ба ӯ ёрӣ мерасонад дар вақти озмоиҳо. варзишгарои беҳтарини дунёе ки дар ҳамин риштаи ҷудо буданд, ҳавоиро тамошо карда, ҳар як варзишгар барои худ аз ҳавоё як чиз меомӯзад. асос тамошои ҳамин наворҳо маҳз барои ҳамин аст ки як чи барои худшон омӯзанд. ҳар як варзишгари номӣ, варзишгари беҳтарин, варзишгари чемпиони бозиҳои олимпӣ, чемпионҳои ҷаҳон барои худшон шогирдо варзишгаро барои худшон бояд як чи омӯзанд аз ҳавоё. усули даромадани як ҳолати доштан вай кадоми варзишгаре мехоҳад ки ба сатҳи баланд барояд, вай албатта барои худ аз ҳамин варзишгарои зур як чи барои худ омӯхта мегирад. усулро аз навор омӯхта намешавад. усулро мебинӣ дар навор, баъд дар толори варзишӣ он усулро такрор ва такрор кор мекунед, баъд дар мусобиқаҳо он усулро карда метавонед. тамошои наворҳо ҳам вобаста ба нақшаи тамринии варзишгарон бароҳ монда мешавад. тибқи нақшаи ин ҳафтаинаи Абубакр бо падарашу бародаронаш тамошои наворҳои омӯзишӣ дар рӯзи сабти барнома рост омад. як ҳафтада 2 бор 3 бор ҳар хел вақтҳои бекорӣ, вақтҳои дамгирӣ, вақте на сар машқи пагоиризиро тамом мекунанд, онҳо дар ин байн 3 соат дам доранд. вақти истироҳат доранд, 2 соатшам дам гиранд агар хоб раванд, 1 соатша пешаи машқ ба ҳамин тамошои навор ё вақти хӯрокхӯришон тамошо мекунанд наворҳоро. ва хӯрока ки ҷамъбаст кардам, баъд дам мегирам, баъди 3 соат барое ки машқҳои асосӣ дар толор сар мешавад. сол ҳозир мо мусобиқаи чемпионати ҷаҳон соли 2014ро ки дар шаҳри челябински Россия баргузор шуда буд, онро тамошо карда истодаем. дар ин мусобиқае ки ҳозир мо тамошо карда истодаем, намояндаи ҷопон Оношохи ва ба намояндаи рус Денис Ларцев рақобат кард ва Оношохи дар соли 2013 дар шаҳри Рио де Жанейро чемпион ҷаҳон шуда буд, ноиб қаҳрамони ҷаҳон буд ва дар ин мусобиқае ки соли 2014 дар Челябинск баргузор шуда истода буд, дар он ҷо аз ин рақиби рус Денис Ларцев мағлуб шуд. аз соати 8 то соати 10 барои қаҳрамони барнома вақти истироҳатӣ муайян шуда буд. пас аз гузора шудани вақти қайд шуда, мо бо Абубакр дар назди тамрингоҳ вохӯрдем. оғози тамрин дар ин қисмати рӯз бо машқҳои гимнастикӣ дар ҳавлии толори тамринӣ оғоз гардид. машқҳои соати 10 мо сар мешавад. аз берун мо банд мебароем, дар он ҷо резин бо ҳамои резин кор мекунем, брус мезанем, турник мекашем. аз ҳаминҳо 10 маротиба банд мебароем, 5 маротиба дигар брус мезанем, пресс бо резин кор мекунем, турник мекашем. ва даруни толори варзишӣ даромада машқро аз кашиш сар мекунем, кашиши ҳариф. пас аз кашидани ҳариф мо барои поча кор мекунем бо ҳариф. мо аз соати 10 барои он ки машқро шурӯъ мекунем ки барое ки варзишгар
шаб дам гирифтагӣ аст, қувваи ҷисмонӣ зиёдтар дорад. Барои ҳамин мо саҳар то абеди рӯз машқу тамринҳои худро давом медиҳем, чунки варзишгар саҳар пурқувват аст ва нерӯи ҷисмонияш баландтар аст. вақти барои тамринӣ дар ин қисмати рӯз 1 соату 30 дақиқа муайян шудааст, то қувваи тамрингирандагон ба тамрини бегоҳӣ ҳам басандагӣ кунад. модари паҳлавонпарвар Ҳидоят Боқиева ва Ҳамза Боқиев писарамак ва дӯсти Абубакр ҳангоми суҳбат бо мо аз хоксории ӯ қисса карданд. Абубакр набирам айни буда пишим ҳамаш машқ караган. ай фарзандом сар кара падарошон таҳтиам назорати худмон будам бо бошқатӣ. Абубакр як бачаи оддие, хеле бисёр гап намезана. бачаи оддии че ягон ҷуда каста корам надора. кори худша мекуна, саршахам мекуна, машқша мекуна, мебия. ин хел бачаи хоксор айда. ба ман бисёртар хислати Абубакр хоксорияш. бисёрам бачаи ором аст, бачаи вазбин аст. ҳам дар мактаб ҳам мехондем, бисёр бачаи хуб буд. меҳнат мекунад, аз тафои варзиш аст. ягон мақсад чӣ дигар надорад, меҳнатия. аз рӯи нақшаи қаҳрамони барнома ӯ севумин марҳилаи тамриниашро дар ин рӯз соати 18 мегузаронад. дар поёни рӯз Абубакр бо тавсияи мураббӣ бештар болои партофтҳо кор мекунад. соати 10 будагӣ тамом мешавад. мо ба хона рафта хӯроки нисфирӯзӣ хӯрда то соатҳои 6 дам мегирем, хоб мекунем. баъд аз хоб мехезем, ба толори варзишӣ меоем. бегаҳо дар ин толор бори рақобат мекунем бо 7-8 рақиби худ. дар ин ҷо 5 дақиқагӣ пуштин мегирем. 15 сония. охирда партофт кардан кун. охирда. дар ин рақобатҳое ки мо дар машқи бегоҳи рӯзӣ анҷом додем, мо ҳаракат кардем ки усулҳои сари шона, сари китф намудани ҳарифро иҷро намоем. ҳалуки байни почаро, ҳамин усулҳоро мо иҷро намудем дар ин машқи бегоҳи рӯзӣ. тамрини бегоҳӣ наздики 2 соат ба қайд гирифта шудааст ва тавре зикр гардид, асоси тамрини ин вақтаро иҷроиши усулҳо ташкил медиҳанд. усули дӯстдоштаи ман усули сари китиф аст. мо имрӯз бо мураббӣ, бо падарам ин усулҳоро такрор намуда ҷойҳои хатогии сустиёро ислоҳ намуда ва дар рақобатҳо иҷро кардем ин усулҳоро. аз рӯи нақшае ки Абубакр бо падараш барои гузаронидани рӯз таҳрезӣ намуда буданд, тамрини поёни рӯз бо давомнокии наздики 2 соат охирин амале буд ки ба иҷро расонида шуд. бо ба анҷом расидани нақшаи якрӯзаи қаҳрамони барнома мо ҳам ба сабти барномаи худ нуқта гузоштем ва барои ин паҳлавонон муваффақиятҳои нав ба навро орзумандем.